ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. баъди иштирок дар конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки давоми 3 рӯз дар шаҳри Душанбе доир шуд, роҳбарону намояндагони созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ ва намояндагони воломақоми давлатҳои ҷаҳон аз шаҳри Душанбе ба ватан баргаштанд. гузориши Аҳлиддин Мирзоев дар ин хусус. پس از انجام کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند اوید با 10 ساله بین‌المللی عمل او برای رشد استوار سالهای 2018-2028 پرزیدنت بانک اسلامی روش، عضو پرزیدوم بوسنیا و هرسگوینا، کاتب دولتی واتیکان و وزیر کشاورزی سلطنت عمان از شهر دوشنبه به وطن برگشتند. در فرودگاه بین‌المللی شهر دوشنبه مهمانان را معاون یکم سروزیر جمهوری تاجیکستان و دیگر شخصان رسمی گسیل نمودند. همچنین بعد اشتراک در کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند اوید با 10 ساله بین‌المللی عمل او برای رشد استوار سالهای 2018-2028 معاون دیرکتور منطقوی یونیسف در اروپا و آسیای مرکزی، رهبر دفتر منطقوی کاهش خطر آفت‌های طبیعی سازمان ملل متحد در اتحادیه اروپا و آسیای مرکزی، وزیر بنفشه‌گیری لیبیا، سفیر یمن در جمهوری تاجیکستان، دیرکتور ژنرالی بانک رشد آسیا، تشکیلات آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد، نایب رئیس تشکیلات عمومی جهانی تندرستی، دیرکتور منطقوی خزینه نفوذ سازمان ملل متحد در اروپای شرقی و آسیای مرکزی، نایب کاتب اجرایی کمیسیون اقتصادی سازمان ملل متحد برای اروپا، وزیر انرژتیکا و آب بحرین، سردار شعبه دیپلماتیای آب مجارستان، معاون دیرکتور اجرایی آژانسی ملی آب سنگاپور، معاون وزیر کارهای خارجی انگولا، فوند بین‌المللی رشد کشاورزی و کنفرانس آب سازمان ملل متحد، نمایندگان ژاپن، فنلاندیا، جمهوری آذربایجان، شورای همکاری خلیج فارس، عربستان سعودی، ترکمنستان، بنگلادش، جمهوری قزاقستان، بلاروس و فدراسیای روسیه از تاجیکستان به وطن برگشتند. یادآور می‌شود که روزهای 10 تا سنه 13 ژوئن در پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند اوید با 10 ساله بین‌المللی عمل او برای رشد استوار سالهای 2018-2028 با اشتراک بیش از 2000 نفر کارشناسان و تحلیلگران مسائل آب و اقلیم تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی و نمایندگان والامقام دولت‌های جهان دایر شد. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Роғун бунёду ба истифода додани 105 иншоот ба нақша гирифта шудааст. имрӯз дар шаҳри Роғун бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бинои шӯъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Рашт мавриди истифода қарор дода шуд. Наврӯзшоҳи Азизло гузориш медиҳад. дар шаҳри Роғун бо иштироки сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода бинои нави шӯъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Рашт ба истифода дода шуд. иншоот бо истифода аз тарҳи муосир ва унсурҳои замонавии шаҳрсозӣ сохта шуда аз бинои асосии сеошёна бо таххона, биноҳои иловагӣ ва мошинсарой иборат мебошад. дар маҷмӯъ иншоот дорои 12 ҳуҷраи корӣ, қисми навбатдорӣ, толори варзишӣ, бойгонӣ, китобхона ва ошхона мебошад. ҳуҷраҳо мутобиқ ба талабот сохта шуда бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз ва дар онҳо барои фаъолияти кормандон ҷиҳати муқовимат бо коррупсия шароити зарури фароҳам оварда шудааст. бинои нави шӯъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Рашт дар доираи иҷрои супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади мутобиқ ба талабот фароҳам овардани шароит барои кормандон бунёд карда шудааст. дар ошунаи сеюми иншоот 3 манзили истиқоматии дуҳуҷрагӣ барои кормандон пешбинӣ шудааст. манзилҳои истиқоматӣ бо лавозимоти зарурии рӯзгор муҷаҳҳаз гардонида шуда дорои шароити мусоид барои истиқомат мебошад. дар таххонаи бино толори барҳавои варзишӣ бо тамоми шароити зарурӣ сохта шудааст ки минбаъд кормандон метавонанд бо истифода аз ҳамин имконияти замонавӣ машқу тамрин намоянд. дар вақтҳои холигӣ ҳамарӯза кормандон метавонанд ба мутолиаи адабиёти ҳуқуқӣ, соҳавӣ ва бадеӣ машғул шаванд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода кормандони шӯъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Раштро дар посух ба дастгириву таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбари давлат ҷиҳати истифодаи муфид аз шароити фароҳамшуда ва иҷрои сарбаландонаи уҳдадориҳо вазифадор намуд.
برای کارمندان شعبه آگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان در منطقه رشت باعث افتخار است که با دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصا اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بخشیده به 30مین سالگرد روز قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بینای نو و زمانوی دارای تمام تجهیزات‌های معاصر کاری مورد استفاده بری قرار داده شد. جواباً ما کارمندان شعبه آگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان در منطقه رشت کوشش می‌نماییم که در سطح بلند برداشتن ولایت قانون، ترتیبات حقوقی، تامین عدالت عمل نموده، جهت پیشگیری کردن سطح صادرشوی جنایت‌های کروپسیونی و پس کردن شدت کروپسیا عمل نماییم. در مجموع با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر راغون بنیاد و با استفاده دادن 105 انشاءات به نقشه گرفته شده است. بنای نو شعبه آگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیای جمهوری تاجیکستان در منطقه رشت 35مین انشاءات به حساب می رود که در برابر فراهم شوی شرایط زمانوی برای فعالیت همزمان به افزون شوی زیبایی یک گوشه مرکزی شهر راغون مساعدت نمود. با مقصد شناسایی اشتراکچیان کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 با امکانات و ظرفیت‌های سیاحی جمهوری تاجیکستان خط سیرهای سیاحی تشکیل گردید که مهمانان از موضع‌های زیبا و دلفریب مملکت خورشیدی ما دیده نمودند. گزارش خبرنگاران ما. سال 13 ایون ҳайати меҳмонон иштирокчиёни севумии конференсияи сатҳи баланд оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ба минтақаҳои гуногуни тоҷикистон сафар карданд. аз ҷумла гурӯҳи дигари меҳмонон бо ҳаракат ба сӯи маркази пойтахт аз муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ дидан карданд. муҷассамаи исмоили сомонӣ бо баландии 12 метр аз филузоти биринҷӣ ва арки бузург ки бо 7 қабати сталактитҳо мустаҳкам гардидааст сохта шудааст. дар болои арк дар зери нурҳои дурахшони офтоб тоҷ ҳамчун рамзи давлатдории тоҷикон дар пояи курашакл медурахшад. диаметри тоҷ 4,5 метр мебошад. дар идома меҳмонону сайёҳон ва иштирокчиёни конференси об аз майдони истиқлол боздид намуданд. дар ошёнаи аввали рамзи истиқлол меҳмонон бо шароиту имкониятҳои хизматрасонии маҷмӯа аз ҷумла намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ намунаи дастовардҳои ҳунармандону эҷодкорони шаҳри душанбе шинос шуданд. давре ки иттилоъ дода шуд ошёнаи якуми иншооти мазкур аз 7 толори кушоду барҳавои намоишгоҳ иборат мебошад. дар ошёнаи дуюми маҷмӯи истиқлол осорхонаи таърихии шаҳри душанбе ташкил карда шудааст. осорхонаи шаҳри душанбе аз галерея ва тахти тоҷикон иборат буда 15 ҳуҷраи корӣ дорад. осорхона марҳилаҳои гуногуни таърихиро дар бар гирифта дар он асосан бозёфтҳое ки зимни гузарондани кофтуковҳои археологӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе дарёфт гардиданд ҷамъоварӣ шудааст. аз ҷумла дар осорхонаи шаҳри душанбе табараҳои сангӣ ки аз маҳаллаи лучоб ва соҳили дарёи душанбе дарёфт гардида мутааллиқ ба асри санг мебошанд ҷой дода шуданд. мавҷудияти чунин ёдгориҳо гувоҳи он аст ки душанбе дорои таърихи қадима буда дар ҳудуди он аз давраҳои қадим ҳунару ҳунармандӣ фарҳангу оинҳои гуногун рушд карда буд. ҷобаҷогузории нигораҳо мувофиқ ба хронологияи таърихӣ амалӣ шудааст. В форумах участвую не первый раз. Действительно, Таджикистан лидер в этом деле. И то, что касается на сегодняшний день для стран Центральной Азии, водный ресурс – это большая проблема. Появляются дополнительные наши соседи, которые воду берут. Поэтому вот вчерашний был разговор у нас о дипломатии. Я думаю, вот эта конференция как раз вопрос высокого уровня дипломатии должно развиваться. И мы должны дипломатично, как старые все наши страны бассейна, так и новые соседи договориться и воду рационально делить и использовать. Я думаю, конференция должна вот этому послужить. Это главный посыл от конференции. В музее Душанбе, я знаю, там уникальный экспонат есть. Лежачий Будда – это уникальный экспонат. Когда первый раз я был, я не ожидал. Я купил там монографию, и прежде чем сюда ехать, сижу, читаю по монографии исторические места, исторические достопримечательности Таджикистана. Действительно, культура, традиция, обычаи, обряды, история уникальны. Надо смотреть, знакомиться. дар осурхона меҳмонон ҳамчунин бо тахти рамзии шоҳ исмоили сомонӣ ки бо назардошти арзишҳои таърихӣ сохта шудааст шинос шуданд. ин тахт пурра бо усули миллӣ ороиш ва кандакорӣ шудааст. баъди боздид аз осурхона ҳайати меҳмонон иштирокчиёни конференсияи сатҳи баланд оид ба об дар майдончаи тамошои намои пойтахт зебогиҳои шаҳрро мушоҳида карданд. бояд гуфт ки яке аз ҷойҳои ҷолиби
маҷмаи рамзи истиқлол майдони тамошои он мебошад. Он дар ошонаи 14 дар сатҳи 94 метр ҷойгир аст. Майдони тамошо доирашакл буда, дорои 4 дурбини калон ҳаҷм мебошад. масоҳати умумии майдони истиқлол 30 гектар буда, 2,7 гектарашро макони баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ташкил медиҳад. дар идомаи саёҳат аз минтақаҳои сайёҳию таърихӣ ва фарҳангӣ меҳмонон ба осорхонаи миллии тоҷикистон ташриф оварда бо таърих ва фарҳанги халқи тоҷик аз наздик ошноӣ пайдо карданд. Кормандони осорхона меҳмононро ба сайри тамошои осорхона даъват намуданд. меҳмонон тавассути толорҳои намоиши осорхона бо давраҳои гуногуни таърихи халқи тоҷик, асри санг, фарҳанги зарудуштӣ, ҳахоманишиҳо, хазинаи амударё, кушониён, сосониён, панҷакенти қадим, фарҳанги исломӣ, сомониён ва толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ошноӣ пайдо намуданд. дар сайри осорхона диққати меҳмононро бештар ёдгориҳои Меҳроби Искодар ва санги катибадори Мирзо Бобур ҷалб намуд. Бояд зикр намуд, ки таваҷҷӯҳи намояндагон ва ташкилотҳои байналмилалӣ нисбат ба таърихи ва фарҳанги халқи тоҷик зиёд буда тавассути толорҳои намоишии осорхонаи миллии тоҷикистон бо таърихи бою фарҳанги пурғановати халқи тоҷик аз наздик ошно гардиданд. муассисаи давлатии осорхонаи миллии тоҷикистон 22 толор намоишӣ дошта, дар онҳо беҳтарин шокориҳои ниёгон, ки муаррифи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошад, ба маърази тамошо гузошта шуданд. ҳамзамон дар осорхона барои ҳифзи осори антиқи 5 мағзани нигоҳдории ёдгориҳои таърихӣ ва 12 озмоишгоҳ мавҷуд аст. ба истиқболи шойста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи 5 корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат меёбад. аз раванди корҳои ободонӣ дар ин ноҳия Самандар Шоев ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. сокинони ватандӯсти ноҳияи 5 вилояти Хатлон корҳои ободониву созандагиро мароми худ қарор дода, дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳаллӣ, шахсони саховатпеша ва ҷалби соҳибкорон дар ободонии кӯчаву маҳал ва деҳоти хеш саҳми муносиб гузошта истоданд. дар ин раванд аз ҷониби соҳибкори ватанӣ дар маркази ноҳия иншооти хизматрасонии сеошиёна бунёд ёфта истодааст, ки дар он мағозаи фурӯши молу маҳсулот, меҳмонхона ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ дар назар дошта шудааст. айни замон дар ошиёнаи якуми бино мағозаи хӯрокворӣ ба истифода дода шудааст, ки сокинон аз хизматрасонии сатҳи баланд баҳравар мегарданд. дар қабати дуюму сеюми бино бошад, меҳмонхонаи замонавӣ пешбинӣ шуда, корҳои сохтмонии он бо маром идома дорад. тавре иттилоъ дода шуд, соҳибкор ният дорад то ҷашни истиқлоли давлатӣ маркази хизматрасониро пурра мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳад. ҳамзамон дар доираи корҳои созандагиву бунёдкорӣ баҳри рушди соҳаи илму маориф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда, дар ин самт як қатор синфхонаву муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида истодааст, ки ин дар беҳбуд бахшидани раванди таҳсилот мусоидат менамояд. муассисаи нави таълимии рақами 9, ки дар ҷамоати деҳоти ба номи Кабуд Сайфиддинови ноҳия бунёд гардидааст, аз дастовардҳои бузурги соҳаи маорифи ноҳия ба шумор меравад, ки бо пурра ба истифода додани он баҳри насли наврас шароити хуби таълиму тарбия фароҳам мегардад. бинои мазкур бо ташаббус ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шуъбаи маориф ва дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд сохта шуда, бо назардошти 24 синфхона, 6 ҳуҷраи корӣ барои омӯзгорон ва фарогирии 640 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. бояд зикр намуд, ки дар ин боргоҳи илм тамоми шароити муосир ба инобат гирифта шуда, синфхонаҳо бо таҷҳизоти зарурии илмомӯзӣ, тахтаҳои электронӣ ва дигар ашёи хониш, ки талаботи замони имрӯз аст, таъмин карда шудааст. ҳамзамон ҷиҳати ба варзиш ҷалб гардидани хонандагон толори хурди замонавӣ бунёд гардида, ҷобаҷогузории дастгоҳҳои барои машту тамрин идома дорад. ҳамчунин дар ин муассиса ошхонаи барҳаво бунёд ёфта, бо ба истифода қарор гирифтани он ба омӯзгорону муҳассилин шароити созгор муҳайё мегардад. омӯзгорону хонандагони ин муассиса бунёди чунин як боргоҳи барҳавои илмомӯзиро ҳамчун тӯҳфаи арзандаи пешвои муаззами миллат бахшида ба ҷашни истиқлолияти давлатии кишвар маънӣ дод менамоянд. қобили зикр аст, ки ҳамин гуна амалҳои бунёдкорӣ дар ноҳия дар ҳама самтҳо мароми тоза дошта, ҳамасола даҳҳои иншооти муҳими хоҷагии халқ бунёду ба истифода дода мешавад. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи 5, ахбор. бо мақсади мусоидат ба рушди соҳаи кишоварзӣ, хусусан рӯёнидани ҳосили дилхоҳ аз заминҳои санглох, олимони филиали институти зироаткории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар баробари чандин навъу намуди пахта ва ҷувори мака ду навъи гандуми серҳосил устувор ба касалӣ ва мутобиқ ба иқлими маҳалро ихтироъ намуданд. ҳамзамон дар қаидаи илми таҷрибавии филиали мазкур 19 навъи гандум парвариш карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо.
дар филиали институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти суғд бо баргузор намудани ҳамоиши илмӣ амалӣ ба масъулони бахши кишоварзии шаҳру ноҳияҳо ва хоҷагиҳои кишоварзӣ 19 навъи гандуми серҳосил устувор ба касалӣ ва мутобиқ ба иқлими маҳал муаррифӣ карда шуд. ин навъу намунаҳо дар қитъаи илмӣ таҷрибавии филиал дар шароити яххелаи обу ғизодиҳӣ парвариш карда мешаванд. олимони соҳа иброз доштанд ки зиёд гардидани ҳосили гандум аз кишти саривақтӣ ва истифодаи технологияи парвариши он вобаста мебошад. барои рӯёнидани ҳосили баланди ғалладонагӣ истифода ва риоя кардани қоидаҳои агротехникӣ аҳамияти калон дорад. яке аз шартҳои асосии коштани тухмии хушсифату серҳосил ва ба касалиҳо тобовар ба ҳисоб меравад. бино ба таъкиди олимон, мувофиқ будани иқлими макони кишт бо сифат гузаронидани шудгор, аз алафҳои бегона тоза кардани замин, саривақт бурдани мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон ба ҳосили дон ҳосил зам менамояд. мо ҳамарӯза ба ин институт ҳамкорӣ дорем ва албатта навъҳое ки ба маҳалли мо мутобиқ аст гирифта таҷриба мекунем ва оянда барои ба даст овардани тухмиҳои хушсифат истифода мебарем. соли гузашта ба ҳисоби миёна 63 центнер ҳосил гирифтем. албатта ният дорем ки аз истифодабарии навъҳои хушсифату ба касалиёбот тобовар ҳосилнокиро ба 70 центнер расонем. олимони филиали институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти суғд дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар баробари 19 навъи пахта, 5 навъи ҷувори макка ва 2 навъи алафи судонӣ ҳамзамон 2 навъи гандумро ихтироъ намуданд ки дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ба таври васеъ кишту парвариш карда мешаванд. олимону мутахассисони филиал аз ҳосили соли 2023 50 тонна тухмии хушсифати гандуми навъи фирӯзро омода карда ба воситаи лоиҳаи муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ба ғаллапарварони 19 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастрас намуданд. дар қитъаи намоиши филиал 19 навъи гандум ҷойгир карда шудааст ки аз он 11 навъи хориҷӣ ва 8 навъи ватанӣ мебошад. ин навъҳо дар шароити иқлими шимоли тоҷикистон, яъне дар заминҳои санглохи шимоли тоҷикистон метавонанд ҳосили дилхоҳро таъмин намоянд. навъи фирӯз ихтирои филиали институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон мебошад. навъи миёнапас дар ҳолати риоя кардани агротехнологии парвариш метавонад 65-70 центнер донро аз як гектар таъмин намояд. дар заминҳои лалми боришоташ таъмин бошад 35-40 центнер ҳосилро таъмин намуданаш мумкин аст. дар қисмати назариявии ҳамоиш аз ҷониби олимон ба масъулони бахши кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ва хоҷагиҳои кишоварзӣ оид ба технологияи парвариши гандум дар заминҳои санглохи вилояти суғд, селексияи зироати ғалладонагӣ вобаста ба тағйирёбии иқлим, роҳҳои мубориза бар зидди касалӣ ва зараррасонҳои ғалладонагӣ дастуру маслиҳатҳои муфид дода шуд. таъкид гардид ки ҳамкорӣ бо олимони соҳа барои рушди соҳаи кишоварзӣ хусусан дар бахши ғаллакорӣ заминаи мусоидро фароҳам меорад ва деҳқонон бо истифода аз маслиҳату машварати илман асосноки кормандони филиали мазкур дар самти кишту парвариши зироат, хусусан истеҳсоли ғалла ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи ахбор. хайр саломат бошед.